аввало ассалому алайкум тамошобинони гиромии канали Фарсван. ман бо шумо Толибшоҳ. дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи бизнеси пахтақанд, яке аз бизнесҳои майдатарин ба ҳисоб меравад, шояд барои шумо писанд ояд. шумо ки тайёр ҳастед, рафтем. дар ҷои аввал станокҳоро харидорӣ мекунед. ба инҳо медарояд аробачаи станок 400 сомон, станоки пахтақанд 1000 сомон. агар имконияти қувваи барқ набошад, бинза генератор 1000 сомон, сарпӯши ҳимоя 500 сомон. ба шумо наздик 3000 сомон сармоя дар кор мешавад. даруни станокҳои пахтақанд яке аз станокҳои беҳтарин ин станоки Econo Floss дар компанияи Gold Medal мебошад. барои он ки ин станок шакарро намесӯзонад ва пахтааш дар намемонад. анакнун тарзи тайёр кардани пахтақандро барои шумо мефаҳмонам. каме шакарро ба мобайни станок резиш диҳед, он астасекин давр зада ба толаҳо ба боло мехезад ва онро шумо ба чӯбчаҳои оддӣ ҷамъ карда мегиред. агар боз шумо хоҳед ки савдои шумо гарм шавад, хушӣ ҳар гуна ранг ва химикатҳои лозимаро илова кунед. яке аз рангҳои беҳтарин рангҳои флосин мебошад. даруни ин ранг 12 намуди таъми меваҳо ҳаст. худи ҳозир ҷои беҳтаринаш омадем. ҳисобу китоб. барои станокҳо 3000 сомон сарф мекунед. 10 килограмм шакар ва чӯбчаҳои оддиро харидорӣ мекунед. ҳар як чӯбчаҳои пахтақанд барои шумо 10 ё 15 дирам меғалтад. агар шумо каме пахтақандро калонтар ва яксомонӣ фурӯш диҳед, дар як рӯз шояд 100 дона фурӯш диҳед. ин дар як рӯз 100 сомон, қариб ки дар як моҳ сарфи шумо мебарояд. боз барои савдоро гарм кардан ҳар гуна обҳои ранга, сигор, семичка, звачка ва ҳар гуна чизҳои майдаву чӯйдаро илова кунед. ин барои шумо, барои савдои шумо бениҳоят хуб аст. фақат як чизро дар хотир набароред. мавсими фурӯши пахтақанд дар моҳи март то моҳи октябр мебошад. агар дар як моҳ 3000 сомон даромад гиред, даруни ин 500 сомонро барои ҳамаи сарф минус мезанем. 2500 сомон дар як моҳ. дар 7 моҳи мавсими гармиаш 17500 сомон даромад гирифтани шумо мумкин аст танҳо дар фурӯши пахтақанд. дӯстони азиз, ин буд яке аз бизнесҳои майдатарин. мақсади асосии мо танҳо ин аст: ҳамин инсонҳое ки ба ҳар гуна бизнесҳо шуғл доранд, дар як моҳ ё дар як сол чӣ қадар фоида ба даст мегиранд, инро барои шумо ҳадди имкон соддатар фаҳмонидан буд. дӯстони азиз, ба хатогиҳои видео аз шумо узр мехоҳем. видео агар барои шумо писанд шуда бошад, ҳатман лайкро пахш кунед. дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед. колоколчикро пахш кунед ки видеои навбатии мо албатта барои шумо якум ояд. дар комментария фикру ақидаи ягон намуди бизнеси худро нависед ки шояд дар бораи ин бизнес мо маълумот ёфта барои шумо пешкаш гардонем ва инро барои ёру дӯстони худ равона кунед. шояд онҳо ҳаловат мебаранд. дӯстони азиз, боқӣ монда дар паноҳи Аллоҳ бошед. мо бо шумо ҳастем. шумо бо мо монед.